нисфирӯзӣ. Як рӯзи муқаррарии фасли зимистон дар ҷануби Тоҷикистон, 120 километр дуртар аз шаҳри Душанбе. ҳаво офтобӣ ва каме туман аст. аз деҳаи Навобод, ки дар баландии 520 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст, мо ҳамроҳ бо роҳбаладамон Баҳрулло ва якчанд меҳмони дигар бо мошини зил ба самти деҳаи баландкӯҳи Хоҷамастон ҳаракат кардем. биянагони азиз, ана ҳамин гуна сайёҳати варзишии мо оғоз меёбад. ҳоло қарор дорем дар деҳаи Навобод, ҷамоати деҳоти ифтихори ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ва роҳ пеш мегирем ба сӯи кӯҳи Хоҷамастон, яке аз кӯҳҳои маъруфи вилояти Хатлон. мо роҳи кӯҳиро тай намуда манзараҳои доманакӯҳи атрофро тамошо мекардем. баландии кӯҳ тақрибан 2000 метр аз сатҳи баҳрро ташкил медиҳад ва он аз ҳамвории водии вахши Тоҷикистони ҷанубӣ баланд шуда манзараҳои паҳноваро пешкаш мекунад. номи Хоҷамастон аз шахсияти муқаддас Хоҷа Мастон гирифта шудааст, ки дар таърих ҳамчун олими маъруфи дин зикр мешавад ва мазораш дар қулла ҳамчун ҷойи зиёрат шӯҳрат дорад. таърихан ин кӯҳ ҳамчун макони муқаддас маълум буд ва дар манбаъҳои таърихӣ ҳамчун қисми ҳамвории вахш зикр мешавад. Мастон маънои устод ва ё пирро дорад ва Хоҷа Мастон дар ин минтақа ҳамчун шахсияти рӯҳонӣ маъруф будааст. дар роҳ манзараҳои атроф ҳайратангез буданд. аз ҳамворӣ ба кӯҳҳо баромада мо дарахтони писта ва бодоми талхакро медидем, ки дар паҳлӯҳои роҳ рӯида буданд. ин тарафи кӯҳ қариб ки хокӣ аст ва аз ин рӯ баъзе қисматҳои роҳ кафида ва силшустаанд. ин кафидагиҳо ва дараҳо, ки мо медидем, нишона аз селҳо ва дарёҳои муваққатии фасли баҳори Хоҷамастонанд. пои пиёда рафтан ба кӯҳ тахминан 5-6 соат вақтро мегирад ва аз ҷониби пиёдароҳ, ки 4 километр роҳро нисбат ба мошингард кӯтоҳ мекунад, мегузарад. аксари меҳмонон ва зиёраткунандагон аз ҳамин роҳ истифода мебаранд, чунки он барои ҳаракати пиёдагардӣ мувофиқтар аст. ин қисмати барномаи мо ҳаракат болои зил воқеан ҳам сайёҳати варзишӣ бо ҳарҷогард дар кӯҳ буд, ки барои мо таҷрибаи нав шуд. биянагони азиз, инак пас аз оне ки мо 120 километрро тай кардем аз шаҳри Душанбе, омадем ба ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ва ҳоло боз қариб 18 километри дигарро тай карда аз деҳаи Навобод омадем ба деҳаи Хоҷамастон, яке аз деҳаҳои хеле ҳам хушманзара дар домани кӯҳи Хоҷамастоне, ки мо азми фатҳи онро дорем. ҳоло ки инҷо расидем, барои фардо нақшаи хатсайри кӯҳнавардии худро ҳамроҳи сокинон муайян месозем ва субҳи барвақт хатсайри худро ба кӯҳи Хоҷамастон шурӯъ менамоем. деҳаи Хоҷамастон дар баландии 1600 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст. ин деҳаи хурдакаки баландкӯҳӣ аз 10-11 оила ва 50-60 нафар иборат буда, мардуми он асосан ба чорводорӣ, паррандапарварӣ ва кишоварзӣ машғуланд. мо бо як нафар сокини калонсоли деҳа ҳамсӯҳбат шудем. вақтои 36 ё обод шидигиай 35 обод шидигиай солҳои пештар ҳайвон ҳама намудуш бударе меҷана, ғайри гуфти ки хирси паланг дига гиргам буд, оҳуам буд, хугам буд, хай рӯбоҳу заргӯшу инҳо ҳамаш
بودن اوزی نمی اگم تا خوب موندگی همی جوده و گفت انا بعد همی گرگ رو به زرگوش یا هم هستن خیلی موضوعی که همه زندگیشونه مثل ایجاده گنده میکنن زغیر میکنن خود میکنن این همونجا همش خوجگیدی خونه با اونو پرده هسته بعد از صبح اینی مول و حول هم گفت که هسته میسولی که خیلیش گوگ پروری میکنه یا خیلیش اسب پرورش میکنه یا که بز گوسپند тавре маълум шуд дар гирду гӯшаи кӯҳ чашмаҳои зиёде вуҷуд доранд бо номҳои ҷолиб. табиат аҷаб манзараеро ҳангоми ғуруби офтоб дар ин деҳаи баландкӯҳ ба вуҷуд меорад. шаб мо дар ин деҳа меҳмон шудем. субҳи рӯзи дигар ҳаво хунук каме туманӣ буд. дар ин деҳа субҳ бо садои хурус ва бузу гӯсфандон оғоз мешавад, на бо садои сигнали мошинҳо ва шуру мағали шаҳр. мо барои фатҳи қулла омода мешудем. бинандагони азиз ҳамин гуна субҳи барвақт мо сайёҳати худро тасмим дорем ки аз деҳаи хоҷамастон ҳамроҳи якчанд нафар аз сокинони ҳамин деҳа оғоз кунем ба худи кӯҳи хоҷамастон. ҳоло дар баландии бештар аз 1600 метр аз сатҳи баҳр қарор дорем ва баландии кӯҳ бошад тахминан 2000 метр аз сатҳи баҳрро ташкил медиҳад. сайёҳати варзишии мо аз аввал бо нақлиёт ва инак бошад бо асп ҷараён мегирад. сайёҳати варзишӣ намуди аспсаворӣ. меравем. бо асп дар роҳҳои кӯҳӣ рафтан аҷоиб ҳаловате дорад, чунки аспҳо роҳҳои ноҳамворро осон тай мекунанд ва ҳаракат болои асп ба ҷисму тан фоидабахш аст. мо аз деҳа аз баландии 1600 метр ҳамроҳ бо сокинони деҳа Баҳрулло, роҳбалади мо, Идибек ва Забиҳулло бо аспҳо мебоист то ба баландии 1800 метр аз сатҳи баҳр бароем. бинандагони азиз, роҳбалади имрӯзаи сайёҳати варзишии мо ба кӯҳи хоҷамастон ин Баҳрулло Саидов мебошанд. хуб, акай Баҳрулло мегуфтем ки ин мавзеъ аз ҳама зиёдтар сайёҳонро меҳмононро ба калон хотир ҷалб кардагиаст бештар ба худаш? аз лиҳози табиаташ бошад ё ки зиёратгоҳ буданаш бошад? ай чи табиаташ ба ҳам ай дами тамчи ки зиёратгоҳ ай бисёр одамо меоянд мераванд хе тамошо мекунанд хе истироҳат мекунанд дар анҷо хе меоянд дамгирӣ меоянд яхелиш хе зиёрат меояд яхелиш тамошо меояд кӯҳни зебо манзараҳоро. чанд сол шуд дар ҳамин деҳа зиндагӣ доред? ҳамин кӯдаким дар ҳамин ҷа калон шуд дар ин ҷа зиндагӣ доред? зиндагиатонро мақсад аз кадом ҳисоб пеш мебаред дар ин доманаи кӯҳ? ҳисоби кор мекунем, масалан дар Роғун кор мекунем, деҳқонӣ мекунем. дар Роғун чӣ кор мекунед? нерӯгоҳи барқиёби Роғун? дар нерӯгоҳи барқи Роғун чиём? Кафшергар. Кафшергар. чанд сол шуд онҷо кор мекунед? ай соли 2018. ҳам онҷо рафта кор мекунед ва ҳам дигар бо инҷа ба корҳои хоҷагидорӣ чорводорӣ? чорводорӣ, хоҷагидорӣ дар инҷа кор мекунем. чӣ киш мекунед инҷа бисёртар? инҷа дахем нахуд, ҷав, гандум. иқлими ҳамин ҷо чӣ гуна аст барои парвариши чорво, барои кишоварзӣ? пурру мусоид аст барои чорводориам, барои кишту корам, барои ҳамаи чи ҳамин инҷа лалмияй оби хеле чи нест. хаки инҷа ҳамин кӯҳпораи ҳама чи лалми инҷа чи мешавад. ҷаву гандуми лалмию, ҷави лалми, нахуд хай лалмияй. баъд
палак мешавад, тарбуз мекунанд, лалмӣ мешавад. барои баромадан ба кӯи хоҷамастон чанд раҳ мавҷуд аст аз поён аз деҳаи навобод? навобод аз деҳаи навобод фақат барои мошин қати омадан пиёдараҳа бисёр ай, хеле барои аспу хару хеле чиё пиёдараҳа Пайроҳа ҳаст аллакай? пайроҳа ҳаст. Раи техника мақсад раи мошин якта ҳамиҷа як дига худам тарафи чида тарафи ёвонима оё шуқ меган ба ӯ тайярай дига ду раҳ чӣ дорад мавҷуд дорад. аз тарафи нергоҳи барқии обии Сарбанд ҳам ҳаст раҳ? Не авусу нест. Авусу то ҳамин раҳ омада ба қишлоқ то ҳамун заминҳоро рафтагиай уҷусуш нест. Усу ба раҳи чи ай? Инам бугем пайраҳаи пиёдараҳаи аспу хар ҳамин. Пайроҳа ҳаст аз он О, тараф? ав тараф пайроҳа ҳаст. қисми зиёдтари кӯи хоҷамастон ҳамаш ҳамин гуна мақсад хокӣ аст, замин аст ва ё ин ки боз ҳаст қисматҳое ки санг ҳам ҳастанд, шухо ҳам ҳаст. Шухо ҳам ҳаст. Хай ай тарафи ини гуфти ки ай тарафи автобусинаш хе хокӣ ай бисёр хе хокӣ ай кӯҳамдору камтар. Ай тарафи автобуро хокиш кам ай бисёруш Санга. сангу кӯҳои баланд шухои баланд. Инҷа тавре маълумот пайдо кардем чашмаҳо зиёд ҳастанд. Чашмаҳо зиёданд. Чашмаҳо лекин зиёданд. чашмаҳои оби нӯшокӣ кам. Хеле кам ай. Чашмаҳои оби нӯшокӣ хеле кам ай. Ҳаст ай чашмаҳо зиёданд. Чашмаҳои хай зерзаминианд. Талханд, шӯранд. Шӯранд. Я хелеш айтани бур гаҷ меган. Айтани гаҷ мерояд хед намак дора. Я хелеш айни ҷои хокҳои кабудхок ай мерояд. Чунчай талх ай. ҳоло ҳамин майдоне ки пеши чашми мо пайдо шуд ҳаминҷа ягон ном дорад? Ягон номи муайян? Иҷа таму вақтҳои пеш хуршид тағой мегуфтанд. офтоб аз пушти кӯҳҳо намоён шуд ва ҳаво каме кушода гашт. мо ба сари теғаи кӯҳ расидем, он ҷое ки ду тарафи кӯҳ хеле хуб намоён мешуд. аллакай дар ҳамин ҷо истода мо бузургӣ ва шаҳомати кӯҳи хоҷамастонро дар баробари дигар теппаю кӯҳҳои аз дур намоён мешуда хуб дарк намудем. ин кӯҳе ки ба назар хокӣ менамуд аз ин тараф салобати дигар дошт ва манзараҳои ин тарафи кӯҳи хоҷамастон бо нишебиҳои тӯлонӣ, ҷариҳо, сангҳо ва шахҳои бузург ба куллӣ фарқ дошт. ҳамин ҷо дар гӯшае барои меҳмонон ва зиёраткунандагон ҷои махсус барои пухтани хӯрок ва панаҳ аз борону барф солҳои пеш сохта шудааст. аксаран зиёраткунандагон дар фасли баҳору тобистон меоянд, зеро ҳаво мувофиқ аст ва роҳҳо рангоранг аз гулу гиёҳҳои кӯҳӣ. биянагони азиз, аз деҳа то ба ин ҷо, то ба сари теғаи кӯҳи хоҷамастон тавассути аспҳои маҳаллӣ омадем ва акнун ки роҳи мо боз ҳам кӯтал мешавад ба болои худи кӯҳи хоҷамастон, барои ҳамин қадар аспҳо наметавонанд рафта ва роҳи минбаъдаамонро пиёда тай мекунем. ҳамин тавр аз аспҳо пиёда шуда мо ба қуллаи ниҳоии кӯҳи хоҷамастон баромаданро шурӯъ кардем.
اینجا راهی نهایی با دروازه و پاغونده از دو طرف با آهن برای داشتن بنیاد شده آغاز می‌یابد که راست به طرف قله می‌برند. роҳи минбаъда кӯталии зиёду тӯлонӣ дорад ва ҷо ҷо барфист у пиёда рафтан чандон осон нест. барои ин ҳатто ҷое дар ин поғундаҳои осмонӣ курсӣ ҳам сохтаанд, то меҳмонону зиёраткунандагон каме нафас рост намоянд. аз ин ҷо мо роҳро тавассути пайроҳаи дигар идома додем. кӯталии қулла воқеан ҳам вазнин буд. каме инҷо нафас рост карда боз роҳи худро идома додем. ин кӯҳ барои сайёҳатҳои варзишии кӯҳӣ ва кӯҳнавардӣ хеле мувофиқ аст, зеро роҳҳои гуногуни баромад мавҷуданд. масалан аз самти ҷанубӣ ки талаботи ҷисмонии зиёд ва 1600 метр баргирифти баландӣ дорад. масофаи умумии роҳи ҷанубӣ 20 километрро ташкил медиҳад ва он барои ҳаракати пурраи якрӯза хеле мувофиқ мебошад. дар фасли баҳор ин кӯҳ барои сайёҳатҳои экологӣ беҳтарин аст, зеро дар баробари гул кардани дарахтон замин сабзу сафеду лоларанг мешавад ва имкон медиҳад ки гуногунии биологиро мушоҳида намоед. дар қуллаи кӯҳ мазори хоҷа Мастонро зиёрат карда, чарх зада, чортарафи онро тамошо кардем ва аз манзараҳои намоёншудаи қуллаи баландтарини Водии Вахш ҳаловат бурдем. мирзозода Забиҳулло сокини ҳамин деҳа мебошам. меҳмонои сайёҳони дохилӣ ва аз худи ноҳияҳо меянд, нигоҳ мекунанд, тамошо мекунанд, зиёрат. поён ҷои хӯрокпазӣ, ҷои ҳама тараф ҳаст. аз деҳаи Навобод то деҳаи Хоҷа Мастон роҳи мошингард аст. бо асб биан раҳе ки ҳаст пиёда раҳа ҳаста аз 2 километр зиёдтар гирд то хурда мебарад. 2 километр зиёдтар ки метавон бо воситаҳои асб, мотосикл метавонад бибироянд. ҳарчанд дар манбаъҳо баландии қулла 1956 метр аз сатҳи баҳр нишон дода шуда бошад ҳам, дастгоҳи мо 1916 метрро нишон дод. ин ҷо маҷозан бо наворбардори дронамон ки дар теғаи кӯҳ истода моро наворбардорӣ мекард, расми хотиравӣ гирифтем. аз қулла манзараҳои васеъ ба водиҳои атроф кушода мешавад, зеро Хоҷа Мастон дар ин минтақа баландтарин аст.
аз ин ҷо ҳамчунин намои ҷолиб ба се иншооти стратегии кишвар, нерӯгоҳи барқии обии Сарбанд, нерӯгоҳи барқии обии Сангтуда-2 ва нерӯгоҳи барқии обии Сангтуда-1 кушода мешавад, ки дар дарёи Вах ҷойгиранд ва қисми муҳими соҳаи энергетикаи ҷумҳуриро ташкил медиҳанд. ҳар як одам ватани худаш азизаи хеле мо дар ҳамин зиндагӣ мекунем, ватанмонро дӯст медорем. боди ҳавош, боди ҳавои тоза мақсад, ҷои тамошоҷо, нерӯгоҳи барқиёби Сарбанд, нерӯгоҳи барқиёби Сангтуда-2, бозтар аз Сангтуда-1. хеле ҳамин ҷои мо ҳамаш хеле озод хушрӯ метовад. ҳамаш ҳамин чӣ ки дар як дайро ҷогирай. ба ғайр аз кори деҳқонию чорбодорӣ, ака вақта меган 15 рӯз кор мекунем, 15 рӯз меём дар хона. айдими кори хона мешем, айдими кори хоҷагию, деҳқонию ё айдими чорбо, нафарое ки дӯстдори ҳамин кӯҳ, ҳамин дашта, ҳамин чизои чи як майдаҳа кам бутова ҷоҳои хатарнок дорад, ҷои чӣ дорад ки мақсад меоянд раҳ намедонанд, хеч намекунанд, биё мақсад биёянд ягон одами роҳбалад бигиранд, қатишон биёянд, ки ҳам як одаме бигиранд ки будона куҷо рафтанд, чӣ кор карданд, дар куҷо чӣ вақт ба ҷову манзилиш бурда расонда. ҳамеша як одами ҳамин роҳбалата мекӯбӣ мегирӣ меёрӣ, хеле тамошо мекунӣ хушрӯ. манзараҳоро ҳама манзараҳои зебо дорад, кӯҳҳои шух дорад, нигоҳи кӯҳҳои чӣ дорад. раҳ ҳар одам ин раҳҳоро намедона, мақсад омада наметона. иҷа чанд роҳ чанд шухо роҳ дорад, ихе бигӣ ки чӣ нест. ида одамои корбалад нози ма шумо омадам ай ҳама роҳи осонтаринеш, ай ҳама роҳе ки мақсад хуб меои хуб мерай, роҳи чиш ма шуморо овардам. хай то ҷои имконият буд бо аспо омадем, то ҷое ки бо асп намеомад хай пиёда роҳ омадем. исинош роҳ дора. ида одамои роҳбалад ай дастмон омодагиро мекунем. бехатарӣ дар сайёҳат, дар ҳама кор бехатарӣ, ай ҳама кори чӣ бехатарӣ ай ҷои чӣ неста ки ягон техника ягон чиқитӣ бигардонемшон. сайёҳо меоянд вай мақсад пиёда меоянд, кӯҳ камар мегарданд. техника меовем аспу харам дар ҷои техника меовем мебарем ба ҷову манзилшон мерасонем соқ саломат ба роҳҳои омадагишон ки чӣ хеле хай чӣ нишоншон метиҳем. табиата марҳамат, касе дӯст дора биёя тамошо ба минтақаи хоҷамастон, ин ҳами хеле манзараҳои зебо, манзараҳои хуб тамошо кунад. табиати кӯҳи хоҷамастон гуногунии бои геологию биологӣ дорад. инро маҳз дар қулаи он истода ҳар шахс мушоҳида хоҳад кард. қисмати ҷанубии онро кӯҳҳои сангӣ ки рангҳои гуногун доранд ташкил медиҳанд. қисмати офтобӣ бошад заминҳои хокӣ. дар ин ҷо дарахтони писта, бодоми талхакӣ, дулона ва арча зиёданд ки дар фасли баҳор гул мекунанд ва манзараи кӯҳро зеботар мегардонанд. аз ҳайвонот хукҳои ваҳшӣ, гург ва кабҳо сукунат доранд ки ин гуногунии экологиро нишон медиҳад. дар боло ҳавои салқин ва шамол ки эҳсоси озодиро медиҳад ҳукмфармост. сайёҳати варзишии мо ҳамин тавр қисман автомобилгардӣ, аспсаворӣ, зиёратӣ, экологӣ, пиёдагардӣ ва таърихӣ гардид. чӣ қадар манзараи воқеан ҳам хеле зебост бинандагони азиз. ва инак ин ҷо бинандагони азиз бо тай кардани бештар аз 2 километри дигар роҳи пиёдагардӣ ва
аз саворӣ аз деҳаи хоҷамастон омадем ба кӯҳи хоҷамастон ба зиёратгоҳ каме истироҳат кардем ва инак азми сафар дорем боз ба шаҳри Душанбе. мо бо роҳи дигар пиёда суҳбаткунон ба поён фаромадем. замони аз кӯҳ фаромадан ҳаво якбора туман шуд ва қариб ба деҳаи Навобод расидан борон сар кард. ба мо хабар расид, ки дар деҳа аллакай барф заминро сафед кардааст. ҳамин тавр ҳарчанд тар шуда бошем ҳам хурсанду ифтихорманд аз сифати кӯҳи Хоҷамастон баргаштем. ин саёҳати варзишӣ ба мо имкон дод, ки нерӯи ҷисмониамонро санҷем, табиати гуногунро бубинем ва аз ҳавои тозаю фазои як деҳаи хурдакаки кӯҳистони кишвар баҳра барем, ки дер боз дар хотираҳои мо нақш хоҳад баст.